салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. худо хоҳад ин хона паталог меояд, фигурни паталог. ина подвесош ҳозир задем, байни подвесамон 40 сантиметри партофтагия байнашон. подвесора задем, полни тайёр кем. фақат направляющи занимон мондагия. баъд профил зани ба чӣ хотир направляющи не задем ки свет нест ҳозир, ба ҳамин хотир направляющи зада натонистем, направляющи ба перфоратор мезанем. ҳозир свет надорем, ба ҳамин хотир бародаро. иншоалло бо направляющи задам тарзи профил зани, гипс зани ҳамаша навор мекунем, пешкаши ҳар як шумо мегардонам ва дастгирро фаромӯш намекунем, лайкора мемонем. касоне ки дар канали мо меҳмонай обуна мешавем бародаро ва видеоро дар имо WhatsApp подписа кунем, беҳтарин мешава. расход чанд мегум, чанд дона профил, чанд дона подвес, гипс, самарез, чизе ки дар ин паталог расход мешава, ҳамаша навор мекунам. иншоалло пурра пешкаши мо мегардонам. инҷа аз сим бировардагия барои паталоги простоя. ина коробкаш, инҷа сим меброрем барои галогена лентаомона худо хоҳад. ин дари главнишам мечаспонем, ина дар овардагия. дарашно часпонда. дароша мезанем, иншоалло навор пурра мешава ва ба хутона шумо ҳам як чи нимчи ёд мегирен. паталогша отдельно камера мекунем, стенаша, обоизаниша ҳамаша иншоалло оста ҳамаша як лаб камера мекунем, пешкаши мо мегардонам. фақат ҳамун дастгира фаромӯша мекунем. ина бародаро профилзаниро полни тамом кардем. навбати гипсзанимон омадак. 40 сантиметр ай бар партофтаем, 40 сантиметр мефроя барои бассейни гирдванаш меоя. ҳана вакруг 40 сантиметри партофтагия барои бассейн задан. инҷа урони мондагием. як урони 6 сантиметр, як тага урони якм плашетка. ду урони дора. нигоҳ кунен. худо хоҳад. ҳозир я пешкаша мезанем, полни плашеткара гилша мебурорем, мо ситора меояй байнда гилша мебурорем, полни тамом мекунем. баъдан гирванаша направляющи мезанем, гирванаша сар мекунем худо хоҳад. хайр далиш навор мекунем, пешкаши мо мегардонам, дастгира фаромӯша мекунем бародарам, лайкора мемонем. охир да гипс, профил, подвес, самарез чизе рафте, охир да навор мекунем. расходша пешкаши мо мегардонам. ина бародаро инҷа да гипс сах кардесем, якм гипса сар кардем, сах карданаша. ҳанами профиле ки чихе плашетка бировардагаем, аввал плашеткара гипс мезанем, сах мекунем, баъдан бо гирдванара урони пас метем, направляющи қати 5 сантиметр вакруг урони метем, направляющи кирпит мекунем танаи деворлав, баъдан чилаки гирдванаша мезанем. ва бисёриҳо мегуфтанд ки ами гипса баракӣ бизани хуба ё ки ростакӣ. ҳар одам ҳар хел мезанад, не ки мо бисёртарак ростакӣ мезанем. ва инҷа да давра ситорамона бирдесем, аввал давра мебарем барои ситорара, баъдан ситорара ча рисункаша мекашем, мебарорем. чӣ хел дида истодаен бародаро. ситораи мо паҳмиш 1.20 1.20 паҳми ситора гирифтагием, 1.20 ба 1.20, баъдан мебарем дар анами байн хушруак маҳкамаш мекунем. моҳмонам ба 1 гипс мебарем. ситорамон половина гипс қати омадагия, моҳ барои рисункаи моҳро биридан 1 дона гипс меравад дар моҳаш. паталогка чӣ хеле гуфтам, осмони ситора меояд, мақсад моҳу ситора меояд дар паталогмон. ина ҳозир даврамон тайёр, фақат направляющи қати 4 угл хат мезем, баъдан ана ситорара мебарем. 5 қуша меояд ситора. ина чӣ хел дида истодаем бародаро. рисункаи ситорара кашидем, направляющи профил қати ина қапида вакруг секунҷа када 5 қуша када тайёр мекунем. ва даврара баъзеҳо мегуфтанд ки чӣ хел кунем давра бибарем ки ами ронай фасон биёяд. ва даврара бародаро чанд сантиметре мехоҳем байни ам гипса, байни гипса биёвен, чанд сантиметре мехоҳем амунҷа қати ба риша ё направляющиро шикоф кунен, я дона самарез байнда бизанен, вакруг направляющиро то бутен, худаш давра мебирояд, ё ки риша қати биқапен то бутен бародаро давра ҳам мебирояд. давра каши кори қини ҳам несте. ва бисёриҳо мегуфтанд ки фигураҳоро чӣ хел бибарем. фигураҳоро метавонем ба аршни уголок тайёр кунем бибарен, ё ки ба направляющи ва дилхоҳ чизе ки шумода сабуктарак меғалтаед. инро мо ба аршни уголок моҳро биридагием. ина бародаро нигоҳ кунен, 1 дона гипс 20 ба 1 дона гипс мо биридагием. ин моҳи мо
1.85 اومدگی 2.20 پامی ماه 1.85 бародаро. اینا бародаро паталока задем полный тамом кем чхели гуфтавдем гидвана бассейн миёя гуфтем ба инга моҳ ситора миёя. нигоҳ кунед чхел базеб омадагия и оли бе ранг боршай насиб боша бо рангш мекунем иншоалло ки беҳтарин мия ҷои галагеномона оли шкоф кадаги нестем нав паталока задем буд кадем ҳиҷа ҷои лента миёяд дорун бассейн да лента мондагием ина ин тарафта ина симша буровардем барои лентара монтаж кадаги набуд фақат сими люстр дошт тамом сими лента хидмо монтаж кем уна дарбит кем коробкада овардем ҳиҷа розетка овардем барои телевизорша ҳиҷарам соз кадем ина ситораи заагимон нигоҳ кунед чӣ хел базеб омадагиай ситора қатъи моҳ ина полин паталоки мо ҳозир тайёрай фақат дастгирам фаромӯш намекунем бародаро касони дамхеремото маъқулай дар номераи болои экран мондаги дар ватсапи мо ба нависона нашоти нархнаво суҳбат мекунем ва тарзи коркардчам нишон метем касоне ки намефаҳмам ва чел мефаҳмидаги хмон бо нишонаш метем ва бародаро дар ҳамин паталок ин хона 6 ба 3.30 қариб дар ҳамин хона 31 дона профил рафтагиай ина 20 дона направляющий рафтагиай дар ҳамин хона ва 10 дона гипсокартон рафтагиай 3 пачка самарези сиёпад гипс рафтагиай якним пачка самарези семичка рафтагиай ним пачка самарези паддеремни барои паддесора задан рафтагиай баъд чӯи қариби баъд партуфтагӣ буд 6 сантиметри партуфтагӣ буд где-то 85-87 дона подвес рафтагиай дар ҳамин хона ана уголоки арачни 5 дона рафтагиай дар ситораву дар моҳ уголоки ана арачни пластмассии росак айнаё 18 дона рафтагиай баъд ним кило чопики дигар рафтагиай ина паталок беҳтарин паталок омадагиай иншаалло ки бо ранг борш кунем навор мекунем пешкаши шумо мегардонем фақат дастгира фаромӯш намекунем лайкора мемонем ва касоне ки меҳмоне дар канали мо обуна мешавем гирдванаи бассейнаш сиёҳ меоя ситораву моҳ ҳам сиёҳ меоя ба ин сафед меоя баъд ленташа хидмо вибор мекунем кадом намуд лентае ки тоғри бигирам ӯ лентара мемонемаш иншаалло ина бародаро паталокамо полни задем тайёр кардем паталок ина тайёрай галагеношам часпондем ленташам недонда ленташам мондагием фақат люстрш мондагиай оли абойша бихарем абоя бизанем баъдан люстрша мезанем ва ҳисоби 2 нафар бидам бародаро тарзи коркардша мондагӣ нестим не ки ҳамаша камкам навор карди сода када фаҳмондагиам як гипси сели қатӣ ситора мебирӣ як гипси сели қатӣ моҳра мебирӣ паҳми моҳ ай и угл ба и угла 1.80 ана ситора ай и угл ба и углша 1.20 паҳми ситорамо баланди бортика ина 5 сантиметр фуровардагием 5-6 сантиметр бародаро профил 6 ба профил задагием ситорара каркасша 6 профилам айшам 6 як профил фуровардагиай нигоҳ кунед чӣ хел паталоки фасон омадагиай бародаро дастгира фаромӯш намекунем касони намхе паталокҳо маъқулай метавонанд дар имо ватсап бинависонанд нашоти нархнамо суҳбат мекунем ки ҷое ки бошад ремонтам мерем тайёре паталок танда ба зеби бад омадагиай оли абойша бизанем бо мешкуфа 12 дона галаген расход шидагиам иҷа
خیلی خیلی نگاه تماشاگرها تا نوروی آینده سفرخان تیوی را و همون لایک ها را میمونه. براتون وقت دارم.